721 нафар фавтиданд ва 2370 нафар маҷрӯҳ шуданд. ин омори майдонҳои ҷанг на, балки садамаҳои нақлиётиест ки як соли охир дар Тоҷикистон ба вуқӯъ пайвастаанд. Сабабгори бештаре аз ин ҳодисаҳо аз меъёр баланд будани суръати мошинҳо будааст. ҳама ҷо гӯё камераҳои назоратӣ насб шуданд. кӯчаҳо низ аз нозирон холӣ нест, аммо боз ҳам сокинон дар кӯчаҳои шаҳр мошинҳои ба истилоҳ парвоз мекардаро мебинанд. намедонанд ки ино одаманд. ҳамин чӣ хел ки мехоҳанд медавонанд. ман масалан рӯзи бозори корвон рафта будам, дар як такси шиштем 5 сума гирифту ҳамин хел давон ки ман гуфтам ки ҳозир чапа мешем мемурем. бисёр ҳамин ҷавонон ҷое ки запрещенаи афгон мақсад дар гардишҳо афгон мебироянд. бисёри вақт аксари вақт ҷавонон тезай мекунанд. ҳафтаашда 3-4 авария аст. ҳафтаашда ҳар рӯз не 7-8 3-4 авария аст. ман ҳар ҳафта қариб ба Норак меравам, чунки ман худам сокини шаҳри Норак ҳастам ва дар ҳақиқат ронандагон хеле бо суръати хеле баланд ҳай мекунанд ва вақте ки мусофир мегӯяд ки суръататон баланд аст, оё аҳамият наметиҳанд гапи мусофирро. ва ҳар ҳафтае ки ман меравам дар роҳ мошинҳо ба садама дучор шудагӣ ҳастанд ва садама хеле зиёд шудааст. ронандаҳо ба хусус мусофирбарҳо маҳорати хоси холӣ кардани масъулият аз дӯши худро доранд. ба ҳар чӣ мувоҷеҳ шаванд, дигарон гунаҳкоранду на онҳо. айби шофир намеша, айби ҳаст ки мисол клиенте мешина вақт надора, буҷиқ айрӯи саат буҷиқ айрӯи 120 буҷиқ бечора 60-70 рафтеса навушанд. ҷа маҷбур асос маҷбур одамои мисол дуруни мошина будагӣ мекунанд ин корро. пассажир ҳасте ки мегам мара акада 40-50 минут бирасон. ман хе кор дорам дар дарс студентора меорам, мегам мора дарс агар ки дер кинем мора раҳ наметан. ва мо маҷбур мешем ки 10-15 минут пештарак бирасонем. ҷое дар кӯҷа хай мекунем. хай як хелиёша, як хелиш саросима, як хелиш ҷаноза меравад. мумкин хелиш ҳам ҳаста я паҷона, ҳама вақт ҳама як хел нестай. вақте ки нозирони роҳ ман мекунанд ронандаро, ронанда баҳона мекунад ки ман ба ҷаноза меравам, ман ба беморхона меравам. ронандаҳо мегӯянд ки бештари роҳҳо аломати огоҳкунанда надоранд. чунин гумон меравад ки барои фаҳмидани ҳолатҳои хатарзо барои ронанда танҳо аломат аст ки кӯмак мекунад. нахо худи онҳо намефаҳманд ки дар куҷо, кай ва бо кадом суръат ҳаракат кунанд. ҳамин одамое ки пешахода мегзаранд, мо ҷои зебрада ҷои дар кӯҷа бигзаранд. масалан ҳамин раҳай ҳамин ҷо пеш реск мебуроя болои нам забор ҳам тақатис мепара. ҳамин чизо дар кор нест. ба мо хмона гум мекунем дар ин положение. ҳамин машинои калон вообще моро раҳ наметан дар перева. бисёр вақт айрӯи ҳамин ҳодиса мешавад. як нуқтаи ҷолибе ки сокинон ба мо гуфтанд ин буда ки гоҳо нозирони роҳ худ сабабгори қоидавайронкунӣ мешаванд. шояд ки ҳамон одамое ки назорати роҳ мекунанд дар ҳамои ягон суметиам ки ҳамё чашмшон мепӯшанд мегзаранд. гайё раҳ да бубурям бестан ки то ки мо ӯро бибинем сахай накунем. гайё пасои дарахтода ҷога мешаванд. ҳоло ки мардум ҳар рӯз бо суръати баланди мошинҳо рӯбарӯ мешаванд, мегӯянд ки боз ҳам суръати мошинҳоро дар душанбе поин биёранд. ҳоло аз 40 то 60 км/соат мошин рондан дар душанбе ҷоиз аст. дар вақте ки дар маҳалли аҳолӣ нишин аст, бояд ки 40-50 зиёд набошад. хай намедонам, як хел 8 мешинем, 3 мешинем, як хелиш тези бад ҳай мекунанд. ами нағз мешавад ки айрӯи 60 ҳай кунанд, 40 ҳай кунанд асостарай. шунидем ҳар касе гапе дорад барои гуфтан, барои ислоҳ роҳ меҷӯяд. ронандаҳо ҳам ҷои иқрор ба масъулияти худ бо ангушт ба ину он ишорат мекунанд. фақат ғайри онҳо сабабгори ин ҳама суръатҳои баланду садамаҳо мешаванд. гунаҳ бар сари роҳ аст ки ноҳамвор аст, бозрас аст ки ҳар ҷо хоҳад посгоҳ месозад, мусофиронанд ки онҳоро саросема мекунанд ва аломати роҳ барои ҳидояти онҳо мавҷуд нест. мехоҳем бипурсем ки мошин зери фармони кист ва кӣ онро идора мекунад. шояд аз ин шурӯъ мекунем.